بینندگان عزیز سلام نشر نباته معرفت مولوی که بو دستگیری جمعیت سهامی کشودی اوریون بانک آماده و با پیشنهاد شما میگردد اوید به موضوع حکومت الکترونی در تاجیکستان است هنوز در تاجیکستان سال 2003 سندهای مخصوص برای گذشتن به نظام حکومت الکترونی قبول شده بود زمینه گذاشتن به حکومت الکترونی در سال 2003 گذاشته شده بود تا کجا امروز در تاجیکستان این نظام موفق شده است برای равшани андохтан ба ин масъала мо даъват намудем намоянда аз вазорати рушдииқтисод ва савдои ҷмритоҷикистон қосимзода бахтовар хушомадед шумо огоҳ ҳастед ки дар тоҷикистон ҳанӯз соли 20с низоми ҳукумати электронӣ қабул шуд ва санадҳои дахлдор вобаста ба ин қабул шудааст умуман моҳияти ҳукумати электронӣ чи аст то куҷо мо дар ҳамин самт муваффақ шудем ва вазорати идораҳои дахлдор санадҳои марбутае ки аз ҷунби ҳкмати уитоитон қабул шудаан татбиқ намуданд дар ҳақиқат ҳам ҳукумати кишвар ва бевосита асосгзори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомаалӣ раҳмон ба масъалаи рақамигардонии тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ аҳамияти хоса доранд дар шароити трансформатсияи муосири ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳоло масъалаи рақами гардонӣ ҳамчун яке аз масъалаҳои аввалиндараҷа дар ҷомеаи муосир маҳсуб меёбад ва бояд қайд намоем ки сараввал пеш аз оне ки мо суҳбатро дар атрофи ҳукумати электронӣ шурӯъ менамоем ҳукумати электронӣ ин худ як системаи автомати кунонидашудае мебошад ки барои ба танзим даровардани муносибатҳои давлат бо шаҳрвандон ва мақомоти давлатӣ миёни худ бо истифода аз технологияю муосири иттилоотию коммункаионӣ ба роҳ мондааст ин гуна системаро системаи ҳукумати электронӣ меномад дар ҳақатам дуруст қайд кардед шумо ки шуруъ аз соли дуҳазору сеюм дар самти такмили фазои рақами санадҳои меруи ҳуқуқӣ қабул карда шуданд аз ҷумла ба инҳо дохил мешаванд конепия ташаккули ҳукумати электронӣ конепияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ консепсияи иқтисоди рақамӣ стратегияи рушди зеҳни сунъӣ барномаи миёнамулати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои дуҳазору бисту як дуҳазору бисту панҷ ва ҳамзамон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи савдои электронӣ қонуни ҷумури тоҷикстон дар бораи ҳуҷҷатҳои электронӣ ва имзои электронӣ ҳамзамон чӣ тавре ки мо б шумо огоҳ ҳастем соли гузашта бевосита бо ташаббусиосуу ваҳдати милли пешвои миллат президент ҷумуриитоҷикстон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фармони президент ҷмуритоҷикистон дар бораи вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ қабул карда шуданд ки ин фазои рақамиро пурра такмил додааст ва ҳамзамон вазорату идораҳо доир ба масъалаи ҳукумати электронӣ корбарӣ намуда истодаанд ва як қатор чорабиниҳоро дар барномаҳои давлатӣ қабул карда шуданд яъне ки онҳо ҳадафҳое мебошанд ки мо ба онҳо дар муддати якчанд соли минбаъда бояд ба онҳо ноил гардем аз ҳамаи ҳадафҳои гузошташударо корбарӣ намуда амалӣ карда истодаанд ин мавзӯъро ҳамеша пайгирӣ менамоед ва огоҳ ҳастед то куҷо ниҳодҳои блоки иқтисодӣ дар тоҷикистон барои гузаштан ба ҳамин низом яъне муваффақ шуданд ва то куҷо санадҳое дахл доре ки қабул шуданд шумо номбар кардед мавриди иҷрош қарор гирифтандқалооиод хело корҳои назаррасро дар ин самт амалӣ гардонданд аз ҷумла мо чӣ тавре ки мебинем дар барои беҳтар кардани сатҳи хизматрасониҳои бонкҳо барои дастрасӣ пайдо кардани мардум бисёр корҳои назаррасро аз ҷумла ташкили каркоди ягона ташкили худи карамсҳое ки дар ҳамаи бонкҳо мисол қабул мекунанд пардохтҳоро ба тариқи ғайринақдӣ ҳамзамон тариқи корти қабул намудани ҳамаи хизматрасониҳои давлатӣ ин як қатор чи тавр бигем як қатор афзалиятҳое мебошанд ки ба мардум ҳоло лозим нест ки ба мақомотҳои давлатӣ рафта аз як мақомот ба дигар мақомот барои гирифтани як ҳуҷҷат даводав намоянд яъне ки онҳо метавонанд тариқи ғайринақди ҳаққи хизматрасони аслии хизматрасониоро пардохт намуда хизматрасонии худро бигиранд ва яке аз афзалиятҳои асоси ҳамин татбиқи ҳукумати электронӣ дар мақомотҳои давлатӣ ва блокҳои иқтисодӣ ки ҳастанд афзалияти асосӣ ин ҳамин аст ки мардум метавонад сарфаи вақт сарфаи маблағ ва шаффофиятро бароҳ монанд бо маблағгузории тиҷорати орнбн аз хариди ашёи хом то таҷҳизоту молу маҳсулот шумо кафолати молиявӣ пайдо мекунед фоизҳо ва шартҳои қулай ба тиҷорати шумо имкониятҳои бемаҳдудро мекушоянд ориoн бонк ҳамкорӣ ба хотири фардо аз нигоҳи шумо чӣ бояд кард то ҳамин низом янек низоми ҳукмати электронӣ иқтиодирақам кораш ҷоно карда шавад ва мардум ба мушкилот рӯбаро нашаванд ва саривақт мушкилоташон ҳал шавад дар масъалаи интиқоли маблағ дар масъалаи пардохтҳои хизматрасониҳои маиши дигаридигар дар барномаҳои давлатӣ вақте ки онҳо қабул карда мешаванд ба муддати панҷ сол даҳ сол понздаҳ сол мисол барнома консепсия ва стратегияҳое ки қабул мешаванд мақсади асосии онҳоам дурнамо ва пешбинӣ намудани ҳамаи камбудиҳо норасоиҳо ва мушкилотҳое ки пеш меоянд вааба нақша гирифтани ҳалли роҳҳои ҳамон мушкилиҳо аст яъне ки дар барномаи миёнамуллати рушди иқтисоди рақамӣ ки низ яке аз бандҳои асосии он иҷроиши ҳамон ҳукумати электроникӣ ҳаст н дар барнома роҳҳои ҳалли ин мушкилҳо низ ба нақша гирифта шудаанд ва вазорати доро пайваста оиди ин масъала корбарӣ карда истодаанд яъне ки дар он ҷо пешниҳод шудааст ки ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои гузошташудаи мо мо бояд дастрасии мардумро ба интернет ба алоқаи мобилӣ ва алоқаи интернетӣ зиёд намоем дар минтақаҳои дурдаст ҷиҳати дастрасӣ пайдо кардани мардум ба алоқаи интернети чораҳои зарурӣ андешем ҳамзамон ҷалб намудани маблағҳо барое чи тавре ки шумо медонед ҷалби маблағҳои сармоягузорӣ инм яке аз рукнҳои асосии ҳамин амалишави барнома низ мебошад зеро бо ҷалби бештари сармоягузорӣ давлат метавонад ки бисёртар корҳоро анҷом диҳад шумо намояндаи вазорати рушдииқтисод ва савдо ҳастед аз нигоҳи шумо вазорати рушдииқтисод ва савдои ҷумурии тоҷикистон дар татбиқи иқтисоди рақамӣ чи саҳм дорад вазорати рушдииқтисод ва савдо тар к қайд кардем ҳамчун мақоми ваколатдори давлат дар самти иқтисоди рақами аст ва вазорати рушдқисод ва савдо як қатор корҳои назаррасро дар ин самт анҷом додааст аз ҷумла ҳама сола ҷамъоварии маълумотҳо гузарондани таҳлил арзёбӣ ва пешниҳоди ҳисоботҳо оиди амалишавии барнома барномаи миёна мулати рушди иқтисоди рақамӣ ки ҳамасола вазифаи ҷонии вазорати рушди иқтисод ва савдо буд мо ин корҳоро иҷро мекардем ва назорати умумии вазоратуидора ҷиҳати татбиқи барнома мегузарондем ҳамзамон корбарии бевосита бо вазорату идораҳо ҷиҳати ҳамкори бо шарикони рушд амали менамудемумуман дар ҷомеаи мо баъзан дар бораи иқтисоди рақамӣ гап мезананд ҳукумати электронӣ гап мезананд ва зеҳни сунъӣ аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассиси соҳа бартарии инҳо дар чи аст умуман аз ҳамдигар тафовут доранд бале дарҳақиқат дуруст қайд кардед ҳукумати электронӣ иқтисоди рақами савдои электронӣ на вобаста аз оне ки айниятҳои худродоранде монандӣ доранд ба якдигар ки бархе аз бандҳои онҳо ба якдигар ҳам дар ҳукумати электронӣ вомехӯранд ҳам дар иқтисоди рақами вомехӯранд байни якдигар боз тафовутҳои худро низ доро мебошанд яъне ки ҳукумати электронӣ чи тавре ки мо дар поло қайд кардам ин як системаи автоматикунонидашудае мебошад ки худ давлат ва шаҳрвандонро ба якдигар наздик месозад муносибати байни давлат ва шаҳрвандро ба танзим медарорад ва муносибати мақомотҳои давлатиро бо байни якдигар тариқиеябааваоеяк нав платформаи умумиа теринҳои рақамӣ мебошад ки дар ҳолат тарҷумакардан душвортар аст як платформаи калони рақамӣ мешавад ки дар он ҳам шаҳрвандон ҳам давлат аз он фоидаи калон ба даст меоранд ҳамзамон мафҳуми иқтисоди рақамӣ ин истифодаи технологияв муосири рақамӣ ҷиҳати рақамикунонии соҳаи иқтисоди миллӣ мебошад ки мақсади асосии он рақами гардонидани фаъолияти пурраи занҷираҳои таъминот яъне аз истеҳсол то таъминот ва ё аз истеҳсол то истеъмол яъне ки ҳамун занҷираи аз истеҳсол шудани молу маҳсулот то ба шаҳрванд омада расидан ва истеъмол кардани ӯ ҳамаи ин раванд рақами гардони ҳамин равандро дар назар дорад ҳамзамон читавре шумо қайд кардед масъалаи зеҳни сунъӣ зеҳни сунъӣ аз калимаи ar гирифта шудааст ва маънии он як системае мебошад ки ин система қобилияти худфикркунӣ қобилияти коркарди маълумотҳои нисбатан калонро ва ҳамзамон қобилияти пешниҳод пешниҳоди роҳҳои ҳалли мушкилиҳоро дар муддатҳои хело кӯтоҳ пешниҳод мекунад ин гуна системаро зеҳни сунъӣ мегӯянд ки ин айният дорад ба зеҳни инсон яъне асос ёфтааст ба тафаккур ба зеҳни инсон то куҷо зеҳни сунъӣ ба рушди ҳукумати электронӣ мусоидат екадтаъсирерасҳамзамон дар сиеа ворид намудани системаои зени сунъӣ ба ҳукумати электронӣ ва ё иқтисоди рақамӣ ба мо як қатор авлавиятҳоро пешниҳод менамояд аз ҷумла коркарди маълумотҳои нисбатан калонро дар муддати хеле хурд яъне ки бо истифода аз он дар ҳолати одрворид кардани зени сунъи ба ҳукумати электронӣ мо метавонем ално миллионҳо маълумотҳоро дар муддати як сония коркард намудааз ҳамаи он маълумотҳо мо маълумоти лозимаи ба худ лозимаро гирифта метавонем новобаста аз ин чи тавре ки шумо ва бинандагонам огоҳ ҳастанд истифодаи чатбодҳо низ ин як қисми зени сунъӣ ҳисобинамешаванд зеро авлавияти он дар чист авлавияти он дар он аст ки чатбодҳо дар ҳафт рӯз бистучор соат оно дар шабака ҳастанд ва шумо метавонед дар дилхоҳ вақт ба онҳо барои гирифтани маълумот ба онҳо муроҷиат кунед онҳо ба шумо дар муддати як-ду сония ҷавоб ба саволҳои шуморо пешниҳод еао агар шумо аз тега истфода мебаредаедар тегаахели мисолба каяамонатбонк оioн бонк ба кадом низоми блокҳои бонки агар муроҷиат намоед ҳамаи онҳо аз чатбот истифода мебаранд ки барои гирифтани маълумотҳо барои шаҳрвандон кӯмак мерасонад яъне ки шумо ба бонк рафта оиди гирифтани як маълумот вақти худро сарф карда маблағи худро сарф карда ва ё мушкили ҷой дорад ки шумо дар минтақаи дурдаст ҳастед шумо аз ин имконияти ба бонк рафта надоредолатои олатое мешавад ки мисол шумо аз ин дастрасӣ надоред ба ҳамин имконият надоред барои рафтан ба бонк шумо метавонед ба чатбод муроҷиат намоед оиди гирифтани фалон маълумот вай ба шумо дар муддати кӯтоҳ ба саволои шумо ҷавоб мегардонадмислионки рақаои кӯтоҳ дар бонкҳо адигарбалеаеале аммон ба мисли рақамҳои кӯтоҳе ки шумо занг мезанед дар он ҷо мисол як намояндаи ҳаонбон бисту чор соат мешинанд ва интизори занги шумо ҳастанд ин ҳам як намуд системаи сунъие ҳаст ки бисту чор соат дар ҳафт рӯзи ҳафта ҳама вақт фаъол аст ва шумо метавонед аз он истифодабаедзеҳни сунъӣ дар агар аҳамият дода бошед ҳоло мошинҳое баромаданд ки бо идораи зеҳни сунъӣ фаъолият мекунанд яъне ки дар он ягон ронанда лзим нест зени суни худ мошинро идора мекунад худ хулоса мебарзад худ коркард мекунад ва роҳи дурустро аз нуқтаи а ба нуқтаи б шуморо бурда мерасонад имрӯз дар кадом ниҳодҳовазоратидор о ҳамин гузаштан ба низоиуалектрон хеле рушд кардааст ва ниҳодҳои дигар метавонанд таҷрибарароӯзд дар ҷумрии тоҷикистон вазорату идораҳо ҳама дар ин самт корбарӣ карда истоданд ва як чӣ тавре ки шумо медонед бо ниҳоди нав таъсис ёфтааст агентии инновасия ва технологияи рақами назби президент ҷумури тоҷиистон ки ҳамоҳангсози пурраи масъалаҳои ҳукумати электронӣ иқтисоди рақами еунзеҳни сунъӣ ҳастанд ва як ин агентӣ ҳамоҳанг месозад барои интегратсияи ҳамаи ҳамин вазоратуидораҳоро лекин мо бояд қайд намем ки тамоми вазорату идораҳо дар ин самт корбарӣ карда истодаанд ва қисмати зиёдашон аллакай низоми гардиши электрони ҳуҷҷатҳоро дар дохили вазорати худ доро мебошанд ва ҳамзамон бо ҳукумати кишвар низоми электронигардиши ҳуҷаторо низ доро ҳастанд ки ин нишона аз босуръат рушд кардани ҳамин самти рақамигардонӣ мебошад умуман таҷрибаи кишварҳое ки мо метавонем вобаста ба гузаштани ҳукумати электронӣ ё иқтисоди рақамиро омӯзим ва баъзан муваффақиятҳои онҳоро дар низоми фаъолияти худ татбиқ намм кадом аст оё шумо метавонед ягон кишваре номбар кунед ки барои вазорати идораҳои мо як нав омӯзанда бошад ва пайравӣ бошад дар ҳақиқат саволи хуб мо таҳлили ҳамаҷонибаи соҳаи иқтисоди рақамӣ ва ҳукумати электрониро дар ин самт гузаронида будем агар мо назар рафканем ба таҷрибаи давлатҳо дар самти рақамӣ гардонӣ бисёр давлатҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат ҳам дар ин самт корҳои назаррас анҷом додаанд ва мо метавонем аз таҷрибаи ин давлатҳо ибрат гирем вале чӣ тавре ки шумо гуфтед як калимаи ҷомеаро қайд кардед дар ҳақиқат ҳам нозуки дар инҷо дар ҳамин калимаи ҷомеа аст зеро мо бояд дар вақти гирифтани таҷрибаи як давлат мо бояд ҷомеаи онҳоро бо ҷомеаи худ як навмуқоиса намоем ва ба хулоса бием ки таҷрибаи ин давлат ба ҷомеаи мо мусоид аст ё нест з дар натиҷаи таҳлилҳои гузаронда мо ба хулоса омадем ки таҷрибаи якчанд давлатҳоро гирифта яъне ки танҳо ҷабҳаҳои мусбии давлатҳоро гирифта дар низоми электронии худ ҷорӣ намоем яъне ин таҷриба таҷрибаи ҷумҳурии корея таҷрибаи эстония таҷрибаи озарбойҷон яъне ин таҷрибаҳо бахҳар як таҷриба ба худ як принсипҳои ба худ хосро доро мебошанд яъне ки ҷумҳурии корея чӣ гуна таҷриба дорад як қисмати таҷрибаи онҳоро мо гирифта метавонем ин мутамаркази фазои ақрақамӣ ин таҷриба беҳат хуб аст н сабаб дар чи сабаб дар он аст ки бехатари маълумотҳо таъмин карда мешаванд ки ин яке аз мушкилиҳо дар тамоми давлатҳо ҳастанд ва аз ин лиҳоз барои бехатарии маълумотҳо барои камтар шудани ҷиноятҳои сайберӣ ин таҷрибаи ҷумурии корея ба мо хело лозим аст дуюм аз эстония мо кадом таҷрибаро гирифта метанем таҷрибаи омӯзондани каспҳо тариқи онлайни идентификасияи электронӣ имзои рақамӣ ва ҳамзамон аз ҷумҳурии озарбойҷон мо метавонем таҷрибаи агар шумо шунида бошед як маркази принсипи асосии таҷрибаи озарбойҷон дар он аст ки онҳо маркази асанхизмет доранд ки ин марказ ба шаҳрвандон хизмат мерасонад яъне ба забони худамон гӯем осонхизмат дар ин марказ оно پرسیپی اسیاش در آن است این مرکز در تمام میتخ های کشور مرکز های خود را در می که این مرکز ها با شوندان خیمده رسونی می کندند سوال اخیران پیشنهاد شما همچی متخصی صحه چی باید کرد که مثلا گذاشتن به حکومت الکترون در توجکسون اقتصادی رقمی مثلا و ذهنی سونیرشدبل و تمام ایناد های بلوک اقتصادی مقامات شنوی ها، барои татбиқи ҳукумати электронӣ нақши зиёдтар гузоранд ин сараввал ин ҷалби бештари маблағгузорӣ ва ҷонук намудани ҳамкорӣ бо байни дигар давлатҳо мебошад дуюм ин аз ҷониби мардум дастгирӣ ёфтани ҳамин як пешниҳод як тренди ҷаҳонӣ сеюм аз ҷониби ҷомеа бештар истифода бурдани пардохтҳои ғайринақдӣ ки ин ба манфиати худи онҳо аст мардум бояд донад ки ҳамаи ин корҳо ба онҳо фоидаовар аст барои ҳимояи манфиатҳои онҳо аст дигараш ин чӣ тавре ки моам ҳоло мебинем дар сайтҳои интернетӣ бештар кардани курсҳои омӯзишӣ яъне озир мо марказҳои омӯзишӣ бисёр дорем ва пешниҳод менамоем ки ҳамн марказҳои омзиши тариқи онлайни ҳам фаъолият намоянд барои шаҳрвандоне ки дар минтақаҳои дурдаст зиндагӣ менамоянд ба онҳо ам имконият пайдо шавад ки ба ҳамин намуди маълумотҳо ба ҳамин намуди малака малакаҳои иттилоотии коммункасионӣ малакаҳои тарҷумонӣ ва ё малакаҳои дигар намуди малакаҳо даст ёбанд ки ин рушдуқ дар ҳолати дастгирии ҷомеа низ рушду равнақи соҳа дучанд мегардад бинанда азиз ёдовар мешаем ки ин нашри навбати маърифати молиявӣ буд ки аз тариқи ютub канели оила ва бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодии ориёнбонк манзури шумо гардид ҳамсӯҳбати ман будан бахтовар қосимзода намоянда аз вазорати рушди ва савдои ҷумитоҷикистон ки вобаста ба моҳиятиҳукмати электрони гузаштан ба ҳукмати электронӣ дар тоҷикистон ва дигар паҳлӯҳои ин мавзӯъ суҳбат намуданд хушомадебобо маблағгузории тиҷоратии орион-бонк аз хариди ашёи хом то таҷҳизоту молу маҳсулот шумо кафолати молиявӣ пайдо мекунед фоизҳо ва шартҳои қулай ба тиҷорати шумо имкониятҳои бемаҳдудро мекушоянд ориён бонк ҳамкорӣ ба хотири фардо